салом дӯстон, як кори хирсандӣ дорам. Таспеҳ, хай бораи баъзе одамо зажигалка, кашилок, соато, қатъи дастмонаш, инаи бо чӣ меган, ремент ва коробкаи тӯҳфааш. хулоса ҳама ҳамин чизора диди падаркора. ҳамиёра худи Турсия овардагим, иншааллоҳ, худованд худ шоҳид аст. касе ки агар 100,000 маротиба барои пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам салавот равон куна, биёя ҳамиёро аз дасти ман падарка бигира. Ина дӯстон, барои шумо. дӯстон азиз, як қуръонига да болош тӯҳфа. Инам қуръони десоди, як қуръонига тӯҳфа иншааллоҳ. ба ҳам хотир салавота фиристода мегире иншааллоҳ ба ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. аз дасти худам тӯҳфаро мегире иншааллоҳ. дӯстон азиз, иншааллоҳ бар наздикӣ да ҳамин адреси ҳиҷома ҳуй мекунем. аввалш худованд ба ҳамин дастгири ҳамаи нами шумо мо ба ҳамин ҷо растем. алҳамдулиллаҳ, раҳмат ба ҳамат. иншааллоҳ интизорем биёи ҳиҷома. банкаи ҳиҷома. худо нигаҳдор.